салом ба кулли мухлисони барномаи фатҳ ва онҳое ки бевосита бозиҳои чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро пайгирӣ мекунанд. ин нашри аввали барномаи фатҳ аст ки аз рақобатҳои аввали мавсими нави лигаи якуми тоҷикистон шуморо ошно мекунанд. оғоз мекунем. дар мавсими нав лигаи якуми кишвар нисбати соли гузашта ягона тағйирот ин аз 13 даста ба 14 тим гузаштан аст. мавсими қабли шумораи дастаҳо 13 то буд, акнун ин мавсим ба ин шумора як тими дигар зам шуд. аз дастаҳои соли гузашта фақат ҳулбуки восе ба лигаи олӣ рафт ва дар бозии гузариши дастаи парвоз имкони ба лигаи олӣ баромаданро аз даст дод. хулоса ҳамаи дастаҳои мавсими гузашта ба истиснои файзканди восе дар ҷадвал ҳастанд. дастаи шаҳри ваҳдат ки соли гузашта номи ёқутро гирифта буд, имсол боз бо ҳамон номи қаблии хеш, яъне бо номи ваҳдати шаҳри ваҳдат баромад мекунад. аз лигаи дуюм бошад мавсими гузашта се даста имкони рохат ба лигаи якумро пайдо карданд ки инҳо рангони ноҳияи рудакӣ, нораки шаҳри норак ва мастчои ноҳияи мастчо мебошанд. дар даври аввал аз ҳама чизи ҷолибе ки буд, ин дидори рақобатҳои аввали дастаҳои навкор дар лигаи мазкур буд. соли гузашта тимҳои навкори чемпионат рақобатҳои хуб нишон дода буданд. акнун барои мухлисон аҷиб буд ки ин дастаҳо чӣ хел баромад мекунанд. аз ин рӯ ҳоло барвақт аст дастаҳоро баҳо додан. хулас дар ин нашри барнома аз ҳунарнамоии ҳамаи дастаҳо ҳарф мезанем. бароятон мегӯем ки даври аввал чӣ гуна баргузор гардид. рақобати аввале ки баргузор шуд, ин дидори якуми дастаи навкор нораки шаҳри норак дар муқобили сомони данғара буд. барои оғози мавсим пеш аз бозии дастаҳои мазкур маросими кушодашавии чемпионат оғоз гардид ва намояндаҳои федератсияи футбол ва лигаи футболи тоҷикистон ба сифати меҳмонон иштирок доштанд ва тими норакро ба рақобатҳои лигаи якум хайрамақдам намуданд. барои дастаи бетаҷриба муқобили дастае ки соли гузашта яке аз чемпионшавҳо буд, хеле мушкил афтод. баъзан имкониятҳо доштанд, аммо истифода бурда натавонистанд. сомони данғара имсол азми ҷиддӣ дорад то дар мавсими оянда дар лигаи олӣ баромад кунад. аз ин рӯ мушкилие ки дар мавсими гузашта доштанд рафт карданд. аз ин рӯ дар бозии мазкур иштибоҳҳо хеле кам буд ва фурсатҳоро хеле хуб истифода бурда тавонистанд. дар варзишгоҳи хуррамшаҳри ноҳияи данғара бозии даври аввали чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо иштироки дастаҳои сомони данғара ва нораки шаҳри норак баргузор шуд. баробари ворид шудан ба майдон масъулини федератсияи футболи вилояти хатлон ва дигар шахсони расмӣ ҳарду дастаро ба оғози мавсими нав табрику шодбош намуда ба онҳо барору комёбӣ таманно карданд. сипас бо иштироки сарвони дастаҳо таҳти садои суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд ки ин аз оғози мавсими нави мусобиқаи футбол миёни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дарак дод. боиси ифтихор аст ки соли қаблӣ ба лигаи якум дастаи сомони ноҳияи данғара роҳ ёфт ва инчунин дастаи навтаъсиси нораки шаҳри норак дар мавсими гузашта бозии хуб нишон дода ва дар ин мавсим ба лигаи якум рохат гирифт. бозии дерби вилояти хатлон ки имрӯз баргузор мегардад ва дар маросими кушодашавии чемпионати лигаи якуми тоҷикистон қарор дорем ва боварии комил дорем ки дар мавсими солҳои оянда низ боз ҳам дастаҳои аз вилояти хатлон ба лигаи олии ҷумҳурии тоҷикистон шомил мегардад. қисмати аввали бозӣ барои мухлисони дастаи сомон басод ҷолибу хотирмон оғоз гардид ва аснои ҳуҷумҳои пай дар пай дар дақиқаи чоруми майдондорӣ нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон шоҳатам маҳмадисоев ба кушодани ҳисоб дар бозии имрӯза шарафёб шуда ҳамин тариқ яке аз голҳои тезкорро дар оғози мавсим ба самар расонид. бо гузашти 10 дақиқа аз бозӣ нимҳимоятгари миёнамайдони дастаи сомон аминҷон қурбонов дар як бархурд бо футболбози меҳмон бо корти сурх муҷозот шуда майдонбадар гардид. ҳамин тариқ дар дақиқаи 17 бозӣ соҳибони майдон як нафар кам майдондориро идома доданд. бо вуҷуди кам будани футболбозони дастаи сомон ҳуҷумҳои соҳибони майдон дар назди дарвозаи дастаи навтаъсиси норак кам нагардид ва дар дақиқаи 27 майдондорӣ баъди бо даст бозӣ кардани ҳимоятгари дастаи меҳмонон довари марказӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро сарвони дастаи сомон самандар шарипов бехато иҷро намуда бо
ҳисоби 2-0 дастаи худро пешсаф намуд. дар идомаи қисмати аввали майдондорӣ ҳар ду даста ҳуҷумҳои пай дар пайро дар назди дарвозаи ҳамдигар созмон медоданд, вале дар ин нимаи бозӣ дигар дастаҳо ба задани гол шарафёб шуда натавонистанд ва бо бартарии 2-0 бар нафи дастаи соҳибони майдон дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад, боз ҳам дастаҳо як футболи тезкору ҷолибро ба тамошобинон нишон доданд ва танҳо ба соҳибони майдон имкон даст дод, ки дар ин нимаи майдондорӣ боз як голи дигарро ба тури дарвозаи ҳариф ворид намоянд. муаллифи голи мазкур дар дақиқаи 82-юми майдондорӣ Қурбонов Сафарбек гардид, ки ӯ дар ин нимаи бозӣ аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада буд. ҳамин тариқ дидори мазкур бо ҳисоби 3-0 ба анҷом расида, шогирдони Ҷабаршоҳ Шоғиёсов дар нахустин бозии худ соҳиби 3 имтиёз гардиданд. дастаи навкори Нораки шаҳри Норак бошад, дар тӯли бозӣ чанд маротиба имкон дошт, ки дарвозаи рақибро рахна намояд, вале таҷрибаи футболбозони даста дар бозии аввал барои ин кор басандагӣ накард. имрӯз бозии хело бозии шавқовар гузашт. дар бозии имрӯза мо чӣ усулҳое доштем, чӣ моментҳое доштем, истифода бурдем, сазовори 3 хол гаштем. ин бозии будро ба тамоми мухлисони Сомони Данғара табрик мекунам. Командаи Норак бошад, ҳамаш бозингарои ҷавон, мактабхон, мо якум солай бо мегӯм, ки мо чанд солҳо дар Норак футбол набуд. Футбол набуд, бароси ҳамин мо натавонистем, ки бозингарои нақстари беҳтар даъват карда ва ҳамин бозингарои худмон ҳамин наврасон, ки мо мехоҳем, ки як бозии нағз ай пеш нишон диҳем. бозии дигари рӯзи аввали рақобатҳо ин дидори дастаҳои Сароикамар ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд. бозӣ бо сабаби омода набудани майдони хонагии дастаи Сароикамар дар майдони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ сурат гирифт. аммо ростӣ майдони Балхӣ аз майдони худи Сароикамар дида баландгортар буд. ба ин нигоҳ накарда дастаҳои бозии худро баргузор намуданд. тими Ваҳдат ҳарчанд имсол пурқувваттар ба назар мерасад, аммо Сароикамар дар ин ҷангал ба қавле гурги кӯҳна аст. бо ҷалб кардани бозингарони нав ҳар дуи тимҳо бозии хуб нишон доданд, аммо фурсатҳои дастаи Сароикамар нисбати Ваҳдат хубтар буд ва голҳое ки бозингарони ин тим ба ҳадаф расониданд аз зеботарин ҳолатҳое буданд, ки мухлисон тамошо карданд. дар сюжаи навбатии ҳамкоронамон вазъи андак нохуби майдони бозӣ ва рафти рақобати дастаҳо хубтар таҳлил ёфтааст. даври аввали чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи 1 Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. бояд дар ин давр дастаи Сароикамари ноҳияи 5 дар майдони худ дастаи футболбозони Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро қабул менамуданд. бинобар сабаби варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 омода набуданд ба ин даври бозии даври аввал дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ доир карда мешавад, ки ин варзишгоҳ низ ба талаботи имрӯзи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷавобгӯ нест. бояд гуфт, ки варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 баъд аз баргузории ҷашни Наврӯз ба талаботи Лигаи 1 омода нагаштааст. футболбозони дастаи Сароикамари ноҳия бозии хонагии худро дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ гузарониданд. ба ин варзишгоҳ низ дӯстдорони футбол ва мухлисони зиёд ҷамъ омада дастаи худро мухлисӣ менамуданд. ба сабабе ки ҳамин варзишгоҳи мо айрӯи ки ҳамин камтар бечӣ буд, мушкилӣ буд, мухлисони мо бисёр буданд. ай ҳамун сабаб мо ба иҷа омадем. хай ки бо оянда соз мешавад. аввали мавсими бозия мо оли надорем, ягон мушкили оли нашидааст. хай давоми сезона бо мебинем ки чӣ гап мешавад. футболбозони ҳарду даста соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи 1 маҳорати хуб нишон дода буданд. бошгоҳи дастаи Ваҳдат соли гузашта ҷои 8-ро ишғол намуда, футболбозони дастаи Сароикамари ноҳияи 5 бошад дар зинаи 7-уми ҷадвали мусобиқа қарор дошт. дар қисми аввали бозӣ футболбозони ҳарду даста бештар ҳаракати голзанӣ ва ҳадафи кушодани бозиро доштанд. лозим ба зикр аст, ки дастаи Сароикамар дар мавсими нав 5 бозингари беҳтаринро аз ҳисоби ҷавонони фаъоли ноҳияи 5 ба даста ҷалб намудааст. дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат низ ба дастаи худ 5 бозингарро қабул намудааст, ки ин ҳолат дар пурқувват гаштани дастаҳо мусоидат мекунад. дар қисми аввал бозингарони дастаи Сароикамар бештар дар ҳаракат буданд, лаҳзаҳои головарро дар даст доштанд.
ҳаракатҳои зиёди футболбозони даста натиҷа надод. Қисми аввали бозӣ бе задани гол ҷамъбаст гардид. Қисми дуюми бозӣ низ бо ҳадафҳои ҷонибҳо оғоз гардида, бо талошҳои дастаи сарои камар дар дақиқаи 80-уми бозӣ бо як партоби зарбаи кунҷи футболбози рақами 23 Хуршед Яматов тавонист бо зарбаи сар ба дарвозаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат гол ворид намояд. Голи дуюмро бошад футболбози дигари даста ки таҳти рақами 17 майдондорӣ менамуд, Ҳусейн Якубов дар дақиқаи 89 ворид намуд. даври аввали чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи футболбозони дастаи сарои камари ноҳияи 5 анҷом ёфт. ҳама вақт бозии якум бозии кушодаши чемпионат ҳама вақт ин бозии қин мешавад. ҳар даста теориш хуб буд, бозӣ хеле хуб шуд. 10 дақиқаи аввали қисми якум бозии меҳмонон буд ва баъд аз он мо бозиро ба худ гирифтем. хеле шумо дидед дуюм қисм ҳама бозӣ мо буд. қисми якумда лаҳзаи голзонӣ доштем, мо ҳаморо истифода бурда натонистем. қисми дуюмда бошад ду лаҳзаи голзонӣ ки буд, моро 100% истифода кардем ва ба ҳисоби 2 ғалаба кардем. бозии рӯза хеле ки медонем ҳамаи мо бозии якум ҳама вақт бозӣ қин мешавад. барои мо майдони худмо камтар талабот дар ҷавобгӯ набуд. инҷа омадем, инҷа моро раҳмат мегӯем ҳамин стадиони ҳам дастгири панҷшера ки моро иҷоза доданд. умуман барои бозӣ мегӯм хай бозии якум қинаю лекин мода ҳам ғалаба дар кор буд. ҳама бачаҳода раҳмат ки ҳамин бозиро мо ғалаба кардем. бозӣ бисёр бозии вазбин гузашт. дар чунин майдон бозии хуб нишон додан хеле душвор буд. бачаҳо дар дақиқаҳои охири бозӣ диққаташро камака гум карданд ва хеле ки шоҳиди он будем, 2 гол сар додем. бозии дигари даври якуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. гуфтем ки сарои камар Ваҳдатро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард, Парвозам Саразро шикаст дод ва Исфара бошад дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро дучори шикаст намуд. дастаи навкори чемпионат, дастаи рангони ноҳияи Рӯдакӣ бо дастаи Шодмони ботаҷриба мусовӣ 1-1 карданд. дастаи Сардор ва Моҳиро гуфтем ки дар майдони Талко Арена бо ҳисоби 2-1 ба нафи дастаи Моҳир анҷом ёфт ва дастаи Сомон бошад дар майдони худ бо ҳисоби 3-0 дастаи Норакро шикаст дод. дастаҳои Мастчов ва Душанбе бо сабабҳои гуногун бозии аввали худро баргузор накарданд. ҳанӯз даври аввал аст ва дар мавриди ҷадвали чемпионат хулоса кардан он қадар муҳим нест, вале ҳаминро мегӯем ки дастаҳои Сомон, Парвоз, Сарои камар ва Исфара ва ҳамчунин Моҳир аллакай 3 имтиёзӣ ба даст оварданд ва дастаҳои Рангон ва Шондвон бошад 1 имтиёзӣ ба хазинаи худ ворид карданд. бозии оянда айна даври дуюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат дар майдони худ дастаи Душанберо интизор буд, вале бо сабаби иштироки футболбозони дастаи Душанбе дар чемпионати Осиё миёни 17-солаҳо ин бозӣ мавқуф гузошта шуд. чун аксарияти футболбозони мунтахаби Тоҷикистонро бозингарони дастаи Душанбе ташкил медиҳанд. дастаи Парвоз бошад дар майдони худ дастаи Навкор Мастчовро интизор аст. дастаи Норак бошад бо дастаи Сараз дар майдони худ мубориза мебарад ва дастаи Шодмон дастаи Сомонро дар майдони худ интизор аст ки яке аз бозиҳои марказӣ ва бозиҳои беҳтарини давр маҳз ҳамин бозӣ хоҳад буд. дастаи Сарҳадчӣ низ дар майдони худ дастаи Рангонро интизор аст ва Моҳир бошад бо дастаи Исфара мубориза мебарад ва Сарои камарро низ як бозии хеле хуб, яъне бозии хеле ҷиддӣ интизор аст. Сарои камар дар майдони худ дастаи Сардори шаҳри Турсунзодаро интизор аст. ин даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки онро ман барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.